модарҷон, суханотон ба ҷону дил нури дида тоҷи сар. Модарҷон, фақат шумо бигӯед, ки фарзанди шумо ай кадом вақт беном бенишон шид, куҷо рафт, қаттӣ кӣ рафт, ягон мисол нишонааш ҳаста, ягон рақами телефон ё ягон дӯст ё ягон бародар ё ягон наздикаш ҳастае, ки ақаллан хай ма вазифаам ин чиз нест, не ки ба хотири ашки шумо, ба хотири зиқи шумо модарҷон ман ҳаракат мекунем, ин бародарро вобаста мекунем, иншоалло ки ҳаракат мекунем, пайдо мекунем фарзандтонро. ҷон мешавем, гирья накунед. бачае ки ба сад нозу умед, ба сад шириниҳо калом кардимша, танҳо намондимша. дар рӯ ба рӯш бошишта бача. Ман нафаҳмидам модари азиз. Акай далер? Акай далер? беста ҳами хавхо дохтагӣ сари дам ай ҳамуҷо ҳум кӯдагӣ омадаӣ. Чӣ дар дорӣ ту? Не ту чӣ мехоҳӣ? Гап зан охӣ. Чӣ кам будӣ дорӣ? Чӣ мушкилӣ дорӣ? ман мушкилӣ надорам, яке фикри модара кардестам. доим чӣ коре ки мекунам, дар корум кор мегиранд, овози кӯдакам намефорам мегӯянд. бинам аму хонае ки 3-4 ҳазор да квартира додагием, модара бурда дар аму хона ҷо кунем. ман дастурш дар кор нест мардакҷон. гӯш ки манам мембри ҳамира ҳами дил хоҳзанак маслиҳати қатӣ шуш мекунад. ҳами мардак ҳам маслиҳати қатӣ занаш мекунад. о ай ҳамуҷо ба ҳамҷоро хавхо дохтагӣ бо ма гуфтем я бо чӣ балодат бо қаҳрӣ карда. охе гап дошта бошӣ гап зан. ман медонам ки ҳами очаи ман тоқагиш мефурад. ман медонам ки овози кӯдакаш намефорад. ман медонам ки ҳанам чизе ки мехоҳад ки хеле як чиз ба маза ай гулӯш бигзара алоҳида ором медонам ки чизе мехоҳад. яке охе ҳамира ҳами ки дар калаи ту ки зад ҳами ту мада маслиҳат пекам кам занак. ҳами маслиҳатгари ма кияй занак. гуфтам ки ман шуморо мегӯям, яке бо шумо нодуруст нафаҳмед. ман ягон чӣ нодуруст намефаҳмам. инами фикри аҷоибай. хале ки боша хай модара бурда ҷо мекунем, ҳар ҳафта хабараш мегирем. Тамом. Ши дагана мардак пеш биро дафтар кун. бовар кунед ки ҳади чӣ хушрӯ ҳоли бе инҷа бисёр ҷои роҳат ҳай. алоҳидаак бо хай ба таври худтон камтанак хона чӣ мегӯянд як руфтани тоза кардан ҷое ки худаш филми мазкур давом дорад. Барои давомашро дидан дар канал подписатсия кунед, дар навор як дона лайк гузоред ва дар комментария давом нависед.